даври 16-ро ҳам аз мадди назари худ берун накунанд ва яке аз ин гуна бозиҳо ин дидори дастаҳои Душанбе ва Куктош аст ки ҳамин лаҳзаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе оғоз мегардад. Насим Ҳамидов имрӯз аз шаҳри Душанбе бозиро қазоват мекунад ва ҳамин тарса дошта ки ӯ баланд шуд ки як имконияти хуб барои Муҳсинҷон Абдуғаффоров маҷбур мешавад боз ҳам ба қафо таваҷҷӯҳ кунад. Шарафҷон Солеҳов ва зарбаи задаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. ба дастаи Душанбе дар ҳамон бозӣ боз ҳам ноком шуд. Як имконияти дигар барои футболбозони Куктош. вазъияти бисёр ҳам хавфнок аст ва ҳамин тавр ҳисоб кушода намешавад. бинандагони арҷманд рӯ ба рӯи ӯ ҳаракат мекард, аммо чаро ӯ ба канори дигар ҷаҳид. бори дигар метавонед бубинед аслан мебоист ки ин вазъиятро бартараф кунад ин дарвозабон, вале на. он суратҷаласаи расмие ки дар дасти мо аст дар ҳайати дастаи мазкур ба чашм Даниэл Тегу ирсоли табили турро анҷом дод. ҳамдастояш бошад. инҷо имконияти бисёр хуберо пайдо мекунанд. довар чӣ ишора мекунад? пеналти. бале, Насим Ҳамидов бо боварӣ ишора карда истодааст ки қоида вайронкунӣ буд дар дохили ва пеналтии таъин шуда ҳам ҷо дошт. акнун хоҳем дид ки чӣ гуна аз ин имконияти худ футболбозони дастаи Душанбе истифода мебаранд. вазъияти бисёр ҳам ҳассос барои тарафдорони дастаи мазкур аст. зарба иҷро шуд ва бо боварӣ ҳисоб 1-1 бинандагони арҷманд. рост тавассути марказ зарбаро иҷро мекунад Иззатулло Рӯзиев, капитани дастаи Душанбе ва бо ҳамин ҳисоб 1-1 шуд дар дақиқаи 20. метавон гуфт дар қисми якум дигар хоҳад кард ба он хотире ки худ кӯшиш карда истодааст ки боз ба ҳуҷум гузарад. Муҳаммадшарифи Саидхоҷа паси ӯ имконияти навбатӣ метавонад барои Амирҷон Сафаров ба вуҷуд ояд ва бубинед чӣ гуна ӯ талош мекунад. Шарафҷон Солеҳов зарбаи задаи ӯ ва дарвозабон тавонист ин дафъа ин ҳолат Алиҷон Алиҷонов аз ӯдаи бартараф карда ин ҳолат мебарад. бо ҳамин садои ҳуштаки довари марказ Насим Ҳамидов баланд шуд ва он аз анҷоми Далер Имомназаров дар назди туп. партови туп аз ҷониби ӯ ба дохили ҷарима гол. чӣ гуна имконият инҷо ба вуҷуд меояд ин дафъа. футболбозони Душанбе ҳуҷумро идома медиҳанд ва чӣ гуна имконияти хуб ба вуҷуд меояд. афсайд нест инҷо. зарбаро мебинем ва туп аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. хеле хуб ба туп мерасад. як имконияти хуб зарбаи задаи ӯро дидед ва дарвозабон тавонист ин вазъиятро бартараф. аммо дарвозабон боз ҳам зуд бартараф мекунад. фурсати дуюм ба вуҷуд меояд ва ҳамин тавр ҳисоб бинандагони арҷманд дар рафти ҳамин бозӣ имкониятҳои дигар ҳам дошт, вале онро истифода накард. аммо инҷо ба мақсад мерасад. афсайд нест. воқеан ҳам худи шумо дида истодед ки чӣ гуна зарбаи аввалро дарвозабон бартараф кард. дар позёфти туп бошад инҷо Фарҳод Қосимов фаъол буд. паси додаи ӯ ба Амир як бори дигар дода шавад, аммо Муҳаммад Саломзода инҷо тупро аз даст медиҳад ва бо ҳамин садои ҳуштаки довари марказ баланд шуд. ин аз анҷоми рақобати имрӯза дарак медиҳад. агар дақиқаҳои иловагиро ҳам байд 2-1 ғалаба карданд. барои Душанбе ин ғалаба бениҳоят муҳим буд, ба он хотире ки дастаи Алиёр Ашурмаҳмадов инак таҳти роҳбарии ӯ аввалин пирӯзияшонро ба қайд мегиранд.